салом алейкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Шараф Медиа. Имрӯз мо тасмим гирифтем ки дар бораи яке аз қаҳрамонҳои филми Ҳомиён ва Садоқат Орҳан Бикли яъне Йигит ба шумо маълумот диҳем. барои пешрафти кори мо шумо дар комментария фикру ақидаҳоятонро нависонед ва дар видео лайк гузоред ва инчунин дар канали мо обуна шавед ва дӯстони худро даъват намоед. барои диққататон ташаккури зиёд. ба шумо тамошои бифароғатхоҳона. Орҳан Бикли 26 октябри соли 1985 дар шаҳри Измир, Туркия ба дунё омадааст. номи падараш Азиз Бикли мебошад. Орҳан Бикли инчунин 7 бародари дигар низ дорад. Орҳан литсей бо номи намои Камалро хатм кардааст. ӯ касби ҳунарпешагиро дар давраи мактабӣ оғоз намудааст. вақте ки дар мактаб мехонд, ӯ бо як ҳунарпешаи театр вомехӯрад ва дар ҳамон сол Орҳан дар театри ҳамон мактаб ҳунарпешагиро шурӯъ мекунад. Орҳан Бикли анони беҳтаринро дар байни мактабачагон ишғол намуд, яъне ҷойи аввалро гирифт. ин ҷоиза ӯро бисёр завқманд намуд. барои ҳунарманд шуданаш дар ҳамон сол ӯ дар театри Кочали шеир корро шурӯъ мекунад. албатта ки ӯ корро шурӯъ кард, ҳунарашро бисёр дӯст дошт. вай беҳтарин намоишгоҳҳоро бо беҳтарин нақшҳо ба даст меовард ва ӯ ба донишгоҳи консерваторияи давлатии шаҳри Истанбул дохил шуд. Орҳан Бикли 4 сол дар донишгоҳ таҳсил кард ва дар давоми таҳсилаш ӯ дар театрҳо нақшофарӣ кардааст. илова бар ин, ҳар як пешниҳодҳои аз силсилафилмҳои телевизионӣ пешниҳод мешуд, ӯ ҳамчун як аз фаъолон иштирок мекард. ӯ баъди хатми донишгоҳ 6 моҳ ба ягон коре даст намезад. баъди ҳама корҳо ба ӯ як таклифи хуб шуд ва ӯ ин таклифро қабул намуд. ин таклифро ҳамкорӣ бо телевизиони Саманёлу дар силсилафилми Колама яъне Ҳомиён буд. баробари силсилафилми Коламаро сар кардан, ҳаёташ ба куллӣ тағйир ёфт. акнун яке аз дӯстдорон дар байни миллионҳо дӯстдорон гашт. дар филми ӯ нақш асосиро мебозад. ӯро боз дар як силсилафилм пешниҳод карданд. ин пешниҳод силсилафилми Экиб 1 буд, яъне гурӯҳи якум буд, ки мо ин филмро ҳамчун Садоқат мешиносем. дар ин филм бо тахаллуси Акиф нақшофарӣ кардааст. ногуфта намонад, ки Орҳан Бикли оиладор мебошад ва соҳиби як фарзанд мебошанд. инак мо ба анҷоми барнома расидем. барои пешрафти кори мо шумо дар комментария фикру ақидаҳоятонро нависонед ва дар видео лайк гузоред ва инчунин дар канали мо обуна шавед ва дӯстони худро даъват намоед. барои диққататон ташаккури зиёд. хайр то барномаҳои дигар. худо ёру мададгортон бод.